Оҳ, бача, ҳамин мошини акаи Фаррух ганда маъқул айдамада мефурӯхта бошам ира. Акаи Фаррух, салом алейкум. Ассалому алайкум, бахшиш. Акаҷон, тинҷӣ, корот хуба? Ҳамин як чи пурсиданим, акаҷон. Ҳамин мошина, бовар ки, дрифтоша тамошо мекунам, бовар ки, кайф мекунам. Ҳамин шавои хобумда, бовар ки, медрӯй. Ҳамин мо ҳам як орзу дорем, ки ҳам хеле мошин харем. Ҳамин мошин, акаҷон, фурӯхтанӣ нестим? Мабодо барои ман кам тарак сум ҷамъ кардагим, ҳам ба пиёзу ба картошкаву ҳам ҷамъ кардагим да, ба нуки сӯзан ҷамъ кардагим. Гап нест, гап нест. Акаҷон. Мино ҳамин мошина гуфтест, ту хато накардаси, ҳамин мошина хариданӣ? О, ҳамин мошин, ака. Ман ира, бовар ки, ин салони сирхш да ошиқ шидагим, ира бин кожошо. Гап нест, гап нест. Фурӯхтани нест. Агар агар сахти баъд махлут бошаву шавои хоб да диромуда боша, проблема не, пулиш туғри гирам, мефурӯшем ра. Акаҷон, чанд сум? Чанд сум мегирӣ? Ҳамин кам тарак сум ҷамъ кардагӣ дорум, гуфтастам ку, ҳамин ба нуки сӯзан ҷамъ кардагӣ, ҳамин калан задаву теша, ҳамин арақҳои бадан рехтагӣ, ака. 200 000 намешавад? Э, акаҷон, кам тарак камтараш ки. Чанд сум мети, хайна? Дастате, ака. Акаҷон, ҳамин кам тарак сум камтара не, нагу, акаҷон. Ин мина ҳамин мошин, салони сирх қати, акаҷон, дар кор. Ҳо, ин ҳами ҳамин мошин ман барои дрифтоша тамошо кардагим. Хуб, бале, гап нест. Аз соли 2001 подписчик тум, ака, не нагу, илтимос. Одноклассник та подписчик ди? Ҳо, ҳо, ака. Гап нест, брат, зинда бош. Ҳамин не нагу, ака. Чанд, хаку, гап зан. Ҳамин як шаст, акаҷон, бор барака. Ҳози ай мошин афромада, сумта мерам, ай хона меорам. Майли, агар имино ҳамин мошин боша, агар барака. Акаҷон, ай мошин нахам, бози ман медаму мерам, сума меорам. Майли, акаҷон. Ҳамин М5 ман бояд ки хеле мардум ки мухлис шуда, фарқи М5 кати FC ба наравиам камтар мушкил будааст. Ин мошинча, бардаро, BMW FC соли 2015 мошин карая, мотори 2.0 дизел, бардаро. Неки ранги мошинчаи худам аст. Охи, нигоҳ кунед, бардаро, ман хато накунам, вагон омодаги будааст. Нархша, бардаро, 170 ҳазор, 180 ҳазор сомон гуфта барои шумо, бардарҷоно, нархаш 160 ҳазор сомон. Марама бо выхлоп ошам аст, чанд хел овоз дорад, бардаро. Оригинал М пакет аст, бампераш неми хаҷош кор доштааст, бардаро. Ман салонаша иҷа биё нишон тием, бардаро. Нигоҳ кунед салонаша, на бай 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 аст. Биё, пешошам мегиред, пешошам чихе хушрӯ. Сиденья ш, бардарои ман, инаи сиденья чои М мешавад. Дида, чихе хушрӯ аст. Як бор шинем, кондитсионер чош хушрӯ. Пробег аш, бардаро, 134 ҳазор километр. Монитор дорад, проекция дорад, бардаро, селекторчаш кобра, двухзонный климат контроль, бардаро. Мошинча, гуфти гапо, чётко аст. Акай Фаррух. Биё, биё. Акаҷон, сум, акаҷон. Тайёр ҳастон кун. О, сум и боло ба боло ҳамин чиндагия, кирпич кардагия. Даст ялинча шудааст. Гуфтум, я 10 буқа харам, ака, саҳрода сар тим неки, ака, БМВ-ра мебарам, саҳрода ҳамин дрифт дода мегардам. Гап нест, гап нест, брат. Давидам, гармида, медони, як чи меша, ака. Ҳай, ки рафтем, акаҷон. Не, хеле тай кунам мошинча, хеле наман пеши пул дашинам, тамом. Акаҷон, орзуи сари рули ҳамин дашита надоштам. Ин кнопкаи дрифт даги ҷоя? Ина хеле деда мезани, баъд тай мекунӣ, ки ба фикрам нав ҳач. Даги ҷоя кнопкаи дрифт? Ту ҳай кохи. Ин медони, кадом вақта дрифт мекунӣ? Фақат барфиё ба дрифт карда мешавад. Ин кади тамом, барфиё ба то мехӯрад, любой намуд. Э, ман саҳрода ҳай каданӣ. Мешавад саҳродам, братан, оши чава. Ана, бардарои ман, нигоҳ кунед, ана, дӯстдорони Toyota Land Cruiser Prado, номерош хушрӯ будасан, 0202, бардарои ман, соли 2009 будааст, халиҷӣ. Ана мошинчаи мо нархи беҳтарин кардем, срочно 120 ҳазор сомон барои подписчик ҳои 72 байдеҷи. Боз, албатта, камтари дигар муомила ҳам дорад. Биёед, аз наздик тамошо кунед, савдо кунед, арзон кунед, маъқул кунед, гиред, бардаро. Мотораш чор цилиндра, яъне чортага, мотори 2.7 аст. Барои ҳамин 120 ҳазор сомон, бардаро. Тонировка ҳуҷҷатош ана 6-7 моҳи дигар тонировка ҳуҷҷат доштааст, бардаро. Мошин бад нест, бампери пешаш кор дорад. Ана балонаш неки бад нест, бардор, просто мойка надорад, бардор, кам кам дандон дораду нав нест, ягон 60% мумкин бошад. Ана ин коврик шошо ки краска мекунӣ, сиёҳ краска мекунӣ, бардаро. Дид, краскаш дуранга шудагааст, безебани диди, мошина мекушад, бардаро. Ин дараш кушодаги аст, задор дорад. Хуб, задний камера ҳам дорад. Ин мошина ҳаме хеле овардан, ки Фаррух ҳамина монем, фурӯшем гуфта. Ҳолати салон, бардаро, ин хеле мошина хеле арзонтар мемонад. Неки, бардаро, шумо мошин реклама кардани шудед, агар камтар товарный вид кунед, бардаро, любой мошина як мойка кунед, мисол, химчистка накунедам, хотя бы мойка кунед, бардаро. Ана ҳолати салон ин мошини фикр срочный фурӯхта истода, нархи арзон мондем, барои ҳамин хеле монда истодем. Просто шумо мегӯм, камтар мошина хушрӯ нигоҳ кунед, охи, бародарон. Любой мошина 2008, 10 моҳа, 2009 мешавад, бародаро. Мебельный салон, ана мебельный салон, монитор чоша кунед, бародаро, монитори Андроид, кондитсионераш хушрӯ кор карда истодааст. Ана кондитсионераш хуб мекунад. Салон чош, пробег аш бошад, агар ҳозир мебинем, пробег аш 241 ҳазор километр гаштагӣ будааст, бародаро. Харидоро, касе ба ин мошин маъқул шудагӣ бошад, агар биёед, хушро аз наздик бинед, бародаро, нархи беҳтарина гирифтан мумкин аст. Солашам нав аст бо ина. Марҳамат, мошин бад нест, камкам, мисол, чӣ дорад, меҳрталаб аст. Як химчистка хушку мекунед, полировка мекунед, бампери пеша краска мекунед, бародаро, мошинча зверь мешавад. Барои ҳам, бародаро, нархи савдо кунед, арзон кунед, ами расход аша минус кунед, гиред, тамом. Чӣ хел аст, бародарои ман? Марҳамат кунед, фикротон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед. Бо канали Ҳафтаду Байтаҷе бошед. Аз канали мо мошинои арзон дастрас метавонед пайдо кунед. На ҳолаташ, бародарҷон, аку бай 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 несту. Хай, бардор, кам кам расход кунед, агар баъд бай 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 мешавад. Нархаш не ки бай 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 аст, муомилаи хушрӯ дорад. Ташаккури зиёд, бардор, ба дӯстон равон кунед, бехабар нам. Бародарҷонои ман, нигоҳ кунед чимона. Боз яктаи дигар BMW F10 М пакет даст, ки фарча шуд, рестайлинг аст, бардаро. Ин мошина аз Америка овардам, аз Америка овардам, бегем, аз Ҳисор овардам. Мошин американка, аз Америка омадаги аст через Грузия, бародарҷонои ман. Лекин мошинча махлут шуд, хушбак. На тега FC дора, на тега F10, ҳардушам аз як бародар аст. Марҳамат, метавонед биёд, аз наздик тамошо кунед, савдо кунед, гиред, бардаро. Ана мошин, бародарҷоно, растаможка дорад, утилизация дорад, тамом, бардаро. Дига ҳуҷҷат надорад, барои ҳамин ахши будаги эвакуатор кати овардан ҳардушам. Хуб, нархаша бошад, бардаро, 185 ҳазор сом гуфта истода будам. Гуфтем, не, камтар қиматтар аст, арзонтар монем. 179 ҳазор сом ба розӣ кардем. Лекин мошинча зур аст. Нигоҳ кунед, бардаро, чӣ бамперчош ранги М5 бо шиддикчои М5 кати. Як насадка гулиштелша яктагаста, дутага мекунед, бардаро, хушрак мешавад. Дискачошам хушрӯ. 535, бардарҷонои ман, мотор 3,0 twin turbo, бардаро, муомилаи хушрӯ дорад, бардаро. Мошини тоза, касе дар кор бошад, ҳамин мошинчаи тоза, хушрӯ. Салон кожош наподааст, шиддикчои М кати. VIN-код занед, бинед, бардаро. Ина 2016 гуфтем, 16.06 будааст, охирон выпускош аст. Мана, марҳамат, салона мебинем, бардаро. Ҳолати салон, ин кожаша напа мегӯям, бардаро. Ин кожаш кожаи зур аст, навороташ хушрак аст, бардаро. Марҳамат кунед. Дарош заводчик дошта бошад? Не, дарош заводчик надорад. Ки шиддикчоша бинед, М дидед, М пакет аст. Сиденьяш, бардарҷон, ки М набудааст. VIN-кода нишон додам. Сиденье лифт, память сидений, пробег 190 ҳазор, бардаро, километр. Як дута ошибка дорад, бардаро. Мошин вагон оли чи диагностика кардаги нестам, барои ҳамин, бардаро, ошибкаша мекушед, тамом. 179 ҳазор сом. Чӣ хел аст, бардаро? Родной пробег аст. Бо VIN-кода занед, бинед, кунед, чӣ гап аст дар VIN-код. Бардарои ман, биёед, аз нои мо гап занед, савдо кунед, арзон кунед, маъқул кунед, гиред. Бай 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 аст. Чӣ хел аст, бардарои ман? Марҳамат, фикротон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед. Бо канали Ҳафтаду Байтаҷе бошед. Аз канали мо мошинои арзон дастрас, мошинои беҳтарин, беҳтарин метавонед пайдо. Бардарҷонои ман, ана ин Грандеоро нигоҳ кунед, бардаро. Чашмакош ранги БМВ даст. Солаш 2018, срочный фурӯхта мешавад. Нарха нигоҳ кунед, 200 ҳазор сом гуфта истодам барои шумо. Нарха нигоҳ кунед, чанд ба розӣ кардаем? 190 ҳазор сом срочный розӣ кардагем, бардаро. Мошинчаи зур аст, мотор 2,0, то моҳи январ ҳуҷҷатҳо шудааст. Мошинча Корея, бардарҷонои ман, бе ягон камбудӣ. Ҳолаташ, бардаро, хуб. Мошина, мошине ки мойка надоштааст, бардаро. Ана чор сиденьёш, бардаро, обогрев доштааст, вентиляция доштааст, бесключевой доступ, ана задний парктроник, бампер ақибаш кам кам кор дорад, датчик слепых зон, камера 360 надоштааст, боковинкачош тагаш чӣ дорад, подсветка дорад. Ҳолати салон, бардаро, нигоҳ кунед, чӣ хушрак аст. Задний обогрев сиденье ҳам доштааст, кожаош хуб. Як химчистка кунед, бо чёткай хушрак мешавад, бардаро. Химчистка кунед, зур мешавад. Бесключевой доступ, датчик слепых зон, сиденье лифт, бардаро, сиденье лифт. Ана мошин Корея фтем, хай, VIN-кодаш лозим нест, бардаро. Кожаный руль, мультируль, 138 ҳазор километр пробег, бардаро. Ҳолати салон нигоҳ кунед, мошинчаи зур аст. Грандеор, обогрев сиденье, вентиляция сиденье, двухзонный климат контроль, обогрев руля, бардаро. На ин торчаш майдачи хушрак дастикина. Соатчоша бинед, ранги Лексус, проекция доштааст, бардаро, дидед, проекция чошам аст. 138 ҳазор километр родной пробеги худаш гуфтем. Режим вождения эко, спорт, смарт, се режим вождения доштааст, бардаро. Чӣ хел аст? На 190 ҳазор сом срочный ҳаст, хердоро, боз муомила дорад, бардаро. Биёед, савдо кунед, гиред. Мошинчаки хуб аст, ки беҳад мошинчаи зур аст, бардаро. Мотори 2,0 аст, экономичный. Танҳо, бардаро, химчистка мекунед, якта полировка чаш мекунед, тамом. Бардарҷони ман, марҳамат кунед. На бай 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 аст мошинча. Успеть кунед, лайка фаромӯш накунед. Бо канали Автодо Байтеҷи бошед, бардарҷони ман. Ташаккури зиёд. Бародарҷонои ман, ассалому алайкум. Марҳамат, тамошо кунед, дӯстдорони Lexus ES, қариб мегӯм RX, бардаро, RX 400, RX 400 ки шуд, бардаро, гибрид мешавад, бародарҷонои ман. Ана инҷа акай мо электромиро роҳ метиҳем. Акаҷон, бигзар, роҳат сафед бошад, ака. Хуб, сип сиёҳак, бародарҷоно. Ана ин мошин гибрид гуфтем, солаш 2006, тонировка, ҳуҷҷатош, бардаро, медонед чанд гуфтам? Ҳозир RX 400 2 моҳ тонировка, не, 2-3 моҳ атрофи, бардаро, қариб 3 моҳ, бардаро, тонировка, ҳуҷҷат доштааст. Ана нарха 125 ҳазор сом гуфта, барои ки гибридто қимат аст. Мо, бардаро, гуфтем, арзонтар монем, нархи дастрас монем. Барои ҳамин, бардарҷони ман, нарха нигоҳ кунед, чанд пул розӣ кардаги ҳастем, бардаро. Нарх аст рочни 118 ҳазор розӣ кардам. Бо биёд, худатон савдо кунед, гиред. Сиденье лифт, бардаро, память сидений, бардаро. VIN-код 2006 киса, инҷаш кур кардаги аст. Инҷа занед, агар худаш маълум мешавад ҳама ҷоша. 50 26 охираш, бардаро. VIN-кода занед, бинед ҳатман. Кожаный руль, мультируль, кондиционер чош як, пробегаш бошад агар, бардарои ман, 250 ҳазор мил гаштаги, якта чекаш гирён, неки гибридаш 100% гуфта истодам. Биёед, проверка кунед, бародаро, маъқул кунед, савдо кунед, гиред. Ана монитор, двухзонный климат контроль мешавад, инам обогрев сидений, бародарҷонои ман, кондитсионераш. Муҳимаш ҳамин гармима кор кардааст. Марҳамат, бародаро, боварӣ дорам, ки мошинча гиред, агар баракат меояд ё не, фикратон нависед. Чӣ хел ҳастанд, бародарои ман? Марҳамат, фикратон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед, бо канали Авто Дубай ТЖ бошед. Аз канали мо мошинои арзон, дастрас, мошинои беҳтарин, беҳтарин метавонед пайдо кунед, бародар. Ташаккури зиёд ба ман. Бародарҷонои ман, ассалому алайкум, подписчикои Авто Дубай ТЖ. Нигоҳ кунед, дӯстдорони Range Rover Sport ҳастед, инҷа барои шумо варианти беҳтарин ёфтагиам, бародаро. Ана лобовоёш антиблик да, тонировка, ҳуҷҷатош, бародарҷонои ман, солона. Сеташам бинед, краскош хеле тоза аст. Соли 2014, бародарҷонои ман. Ана Европа аст. Европа, худатон медонед, мошинош хеле тоза, хушрак мешавад. Мотор беҳтарин мотор, 3,0 дизелӣ. Дискошо бинед, баллоношо бинед, на нав аст. Нархи 280 ҳазор сомон гуфтам. Гуфтем, як нархи арзонтар монем, савдо шавад. 250 ба рост дигар розӣ кардаму, лекин намедонам, мехел 100% розӣ шудан ё не. Барои ин, бародаро, хеле съёмка кунем, ки як гап мешавад. 250 агар розӣ шавам, нархи беҳтарин аст, дизел аст. Бародаро, нигоҳ кунед, Америка нест, мотори се, акустика дорад, Меридиан, панорама, салон бинед, чӣ хел зиндаки хушрак аст. Ақибош обогрев дорад, бародаро. Ҳолаташ хушрак аст. Дараш даво чӣ, дараш дасткати мепушед. Бесключевой доступ, датчик слепых зон, сиденье лифт, память дорад, бародаро. Пробегаш бошад агар 213 ҳазор километр родной пробегаш, кожаный руль, мультируль, лепесток, бародарҷоно, кондитсионерош як, старт-стоп, монитор. Марҳамат, бародаро, ина бад нест, ҳолаташ свежак аст. Боз яби худатон биёед, аз наздик тамошо кунед, бинед, ки чӣ хел аст. Неки 250 агар розӣ шаванд, агар фикр мекунам, нархи беҳтарин аст. Ха, шумо биёед, мумкин 240 гиред, 200 мумкин савдо кунед, да, бародарои ман. Ина шумо варианти беҳтарин ман пешниҳод кардам. Усумондагӣ кор дасти худатон, бародаро. Биёед, аз наздик бинед, ҷошба, бародаро. Неки мошинча мақбул шуд, рости гап бигӯям. Мошини дасти худашон, фақат корхона мерам ё накунам. Хе мошин фурӯш не, хе мошина барои фурӯш тайёр кардаги нестам, хе кардаги. Чӣ хеле ҳастанд, бародарон? Марҳамат кунед, фикратонро нависед, лайка фаромӯш накунед, бо канали Авто Дубай ТЖ бошед. Мошина арзон, дастрас, беҳтарин, беҳтарин мошини, бародарон, аз канали мо метавонед пайдо кунед. Бай, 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 аст нархи бе. Бародарҷонои ман, о ана нигоҳ кунед, боз ятаи дигар Тойота Камри панҷи вагонный, эвакуатор кати овардам. Ду таи дигар нақафоба эвакуатор кати аз худи Исор овардаган. Ана ин эвакуатор кати, бародарҷони, аз тарафи аэропорт овардам. Додари мо Сомонҷон равон кардагааст, аз додараки мо аст, бародаро. Нархи беҳтарин кати мемонем. Мошина 180 ҳазор сом гуфта истодааст, гуфтем не. Як нархе монем, ки баракат ёма харанҷош, бародаро, барои нархша нигоҳ кунед, беҳтарин нарх. Мотор 2,5 гибрид, солаш 2015, вагон, растаможка, утилизация дорад, мошинча тамом, бародаро. Диска баллонша бинед, пачка напанавдаст. Бесключевой доступ, бародаро, ина 2,5 гибрид гуфтем, расходошам бисёр кам, кам расходак аст мошинчанаки. Салона ҳозир мебинем, бардаро. Марҳамат, бардарои ман, ҳолати салон, кожаный салон, бардарҷоно, салончиша нигоҳ кунед, чӣ хел аст. Задний дефлектор, бесключевой доступ, сиденье лифт ҳар ду тараф, бардаро, ин плюси бисёр калон аст. Кожоша бинед, напанав аст, бардаро. Мошинаро заводить мекунем, калидчиҳо я бор биёрам. Нигоҳ кунед, салончиҳо чӣ хел хушрак аст. Харидорон, марҳамат, монитори Андроид кати. Пробегаш чанд наку? Пробегаш ина хел бинед, бардаро, пробегаш кам даст, 155 ҳазор километр пробег доштааст. Начипаш овардам, бардаро, заводить мекунем, начипаш диде, бардарҷони ман, ҳолаташ хушрак аст, рости. Мебельный руль, мультируль, ошибка дорад ё не? Ошибка надоштааст умуман. Гибридоша бинед, чӣ хушрӯ кор кардааст. Ин бензини мумкин ҳамун Япония бошад, бардаро, ё бензини Дубай бошад. Нигоҳ кунед, бензиношам фул аст, бардаро. Ин мошина дина хамидаги аст, тамоми аз инҷа заправка кардаги нестанд. Чӣ хел аст, бардаро? Нархи беҳтарин, срочно успеть кунед, биёед, аз номи канали мо гап занед, боз албатта муомила дорад, арзон карда мешавад. Чӣ хел аст, бардарҷонон? Марҳамат, ба дӯстон равон кунед, бехабар намонанд. Мошинча экономический, кам расходаки, хушрак, бардаро. FC чанд бозин бехамбоним, бардор? FC рестайлинг аст, Америка, бардор. Мотораш чанд бошад? Хушрак аст, бардор. Мошин дошта бошад, барои реклама метавонед муроҷиат кунед, биёред, мошинатонро реклама кунем, бардаро, дар канали Авто Дубай ТЖ. На, бай, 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 бай. Ташаккури зиёд, ба ҳаматон рӯзи хуш, барои кор, бардарҷонои ман. Бигзор кадом мошин маъқул бошад, бардарҷонои ман, мошинча савдо карда. Бародарон, нигоҳ кунед, ара ки пурса истодаги буд: мошинчаи семейный дар кор, Фаррухҷон, оилавӣ, падар модара гирам, кӯдакоя гирам, сайру сайёҳат равам. Ина Самарқанд рафтани будан, яду акаумон Искандаркӯ рафтани будан, бародаро. Ана ин мошинча барои шумо ёфтам ман, мошинча се қатора Хундай Сантафе, бародарҷонои ман. Шода ки хушку, комплектатсияшам зур аст, кондитсионерош, бардор, ақибош кати аст, бардор, климат контролам дорад ақибошба. Хулоси гап, роҳат карда меред. 150 ҳазор сом гуфта барои шумо, срочно 142 ҳазор розӣ кардем. Тонировка, ҳуҷҷатош солома, солашам нав будааст, 2018, бардаро. Мошин 2 моҳ пеш даромада будааст, ҳуҷҷатоша нав гузаронда будааст, солона. Нигоҳ кунед, бардаро, бесключевой доступ, инамҷаш Америка, бардарои ман, кинои Форсаж ба камтарак мошинчоя хароштаги будааст. Инам хаҷош кор дорад, диска баллонош нав, кузовош тоза. На Санта-Фе чӣ мешавад ин, бардарҷонои ман? Номаша чӣ мегуфтам бо ина се қатороша? Ҳолати салон ҳозир мебинем, Макс Круз мешавад се қатораш. Ана шторкачош ҳаст, кожаный салон, бардаро, ина сеюм қаторошам бинед. Ин ақибаш кондиционер дорад, климат контроль аст барои сеюм қатор. Ана ин мошинчаи мо, бардаро, инҷа дефлекторчош аст, трёхзонный климат контроль мешавад, бесключевой доступ, датчик слепых зон дорад, бардаро. Вин-код а меонам занед, бинед, сиденье лифт дорад. 2018 гуфтам, 17 будааст, тоза 17, моҳи июн, 22 июн 2017 бердараш, иншалло, дурустааст. Кожаный руль, мультируль, горный режим, режим вождения, датчик слепых зон, кондиционер чош, бардарҷон, ман хушрӯ хунук карда истодааст, кор мекунад кондиционер шама. Обогрев сидений, пробег аш 148 ҳазор мил гаштаги. Кожаный руль, мультируль, бардаро, чӣ хел аст? Ҳаст, срочный фурӯхтанаш аст, старт стоп, наворотош нормал нест. Ахилаш салонаш латтагӣ чӣ мешавад, простой мешавад. Мо чанд та мондем, бардаро, простой буд салонашо, латтагӣ. Яъне комплектация ш хушрак аст. Чӣ хел аст, бародарои ман? Марҳамат кунед, фикратон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед, бо канали ҳафтаду байтаҷе бошед. Аз канали мо мошинои арзон, дастрас, беҳтарин, беҳтарин мошино, бардаро, боварӣ дорам, ки пайдо мекунед. Бай, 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 бай аст мошинча. 142 ҳазор охири нарх гуфтем. Биёед, бо савдо кунед, мумкин ягон майдаи дигар муомила шавад. Ҳуҷҷатҳо солум, ҳамаш тайёр аст. Мошинча мегиред, тай мекунед, мегардед.